پس از افتتاح انشاءات سرور دولت محترم امامعلی رحمان و رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی در معرفی اتوبوس اشتراک نمودند. автобусҳои дохилишаҳрии тамғаи Акия Орио истеҳсоли корхонаи муштараки Акия Авесто Автомотив Индастрии Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Корхонаи муштараки Акия Авесто Автомотив Индастри аз аввали соли 2020 дар асоси фармоиши мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе истеҳсоли автобуси дохилишаҳриро бори аввал ба таври силсилавӣ бо номгузории тоҷикӣ Акия Орио оғоз намуд. یادآور می‌شویم که جمعیت دارای مسئولیت محدود اکیا اوستو автомотив اینداستری همچون شرکت مشترک تاجیکستان و ترکیه ماه ینور سال 2018 فعالیت را آغاز نموده اتوبوس‌های زمانوی تمغه اکیا را استحصال می‌کند و در سمت صنعت کنونی با سرعت کشور سهم می‌گذارد. جمعیت دارای مسئولیت محدود اکیا اوستو автомотив اینداستری که همچون شرکت مشترک تاجیکستان و ترکیه فعالیت خود را январи соли 2018 оғоз намуда ба истеҳсоли нақлиёти мусофирбар машғул буда ҷиҳати саноаткунии кишвар саҳми худро гузошта истодааст. иқтидори солонаи корхона дар як сол то 300 адад автобус шумораи кормандон бошад аз ҳисоби мутахассисони маҳаллӣ беш аз 100 нафарро ташкил медиҳад. корхонаи истеҳсолӣ бо назардошти таъмини фаъолияти он бо техника ва технологияҳои муосир ба роҳ андохта шудааст. боис қайд аст ки бо дастури ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат ва ташаббуси раиси шаҳри Душанбе ҷиҳати таъмин намудани бозори дохила ва содирот тасмим гирифта шуд ки то ҷашни 30-солагии истиқлолият ширкати муштарак автобусҳои замонавии электробус бо қувваи худрави то 300 км, троллейбуси замонавӣ бо қувваи худрави то 40 км ва як адад автобуси бо муҳаррики гази табииро барои озмоиш пешкаш намояд ва давоми соли ҷорӣ истеҳсоли силсилавии ин автобусҳоро ба роҳ монад. ва чӣ хеле шоҳид гаштем имрӯз ва мо мушарраф гашт ки дар қатори дигар маҳсулотҳои истеҳсолшаванда автобусҳои замонавии болозикрро мо дар ҳузури пешвои муаззами миллат ва раиси шаҳри Душанбе муаррифӣ намудем. дар айни замон аз ҷониби корхонаи муштарак ба таври силсилавӣ автобусҳо бо дарозии 8 ва 12 метр истеҳсол гардида банду баст ва тарҳрезии автобусҳои дуошёна, автобуси таъиноти байнишаҳрӣ, автобуси бо гази табиӣ ҳаракаткунанда, электробус ва электротроллейбус идома дорад. корхонаи муштарак як адад электротроллейбуси худрави озмоишии навро истеҳсол намуд ки он муҷаҳҳаз бо техника ва технологияҳои нав, ҷавобгӯ ба стандартҳои байналмилалӣ ва дорои иқтидори ҳаракати автономӣ ба масофаи то 40 км роҳ бе пайвастшавӣ ба хати нерӯи барқ аз ҳисоби нерӯи барқи ҷамъкардааш дорад. дар баробари ба стандартҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯ будани воситаи нақлиёт симои зоҳирӣ ва дохилии он ба таври замонавӣ бо мақсади рафтуои ба роҳати мусофирон тарҳрезӣ карда шудааст. корхона инчунин электробуси замонавии озмоишии навро бо тарҳи замонавӣ истеҳсол намуд ки муҳаррики он пурра бо нерӯи барқ фаъолият карда то масофаи 200 км роҳ бо нерӯи барқ ҳаракат менамояд ки аз лиҳози экологӣ яке аз безарартарин нақлиёт дар олам ба ҳисоб меравад. илова бар ин бо назардошти ба инобат гирифтани содироти молу маҳсулоти ватанӣ ба кишварҳои эҳтиёҷдор ба автобуси муҳаррикаш бо гази табиӣ ҳаракаткунанда дар заминаи имкониятҳои корхонаи муштарак тарҳрезӣ гашта истеҳсол намудааст. корхона 6 хати истеҳсоли иборат аст. хати кафшергарӣ, хати таҳраммулӣ, хати бандубаст, хати электрикӣ ва хати механикӣ. айни ҳол дар корхона модели 11-12 100 адад омода карда шуда додааст ва инчунин айни ҳол модели нави L8 истеҳсол карда истодаем ва дар оянда боз кӯшиш ба харҷ метиҳем ки бозам моделҳои нав истеҳсол кунем. дар баробари вазифаҳои тарҳрезӣ гардида дар барномаи рушди иҷтимоию иқтисодии шаҳри Душанбе барои давраи то соли 2025 амалигардонии ҳадафот дар самти ҳифзи муҳити зист ва фароҳам овардани шароити хуб барои ҳамлу нақли мусофирон бо харидорӣ намудани автобусҳои наву муосир, электробусҳои замонавӣ ба талаботи имрӯза ҷавобгӯй марҳила ба марҳила мавриди татбиқ қарор дода шуда истодааст ки дар ин самт низ корхонаи муштарак кору фаъолияти худро равона намудааст. иқтидори истеҳсолии корхона дар як сол то 300 адад воситаи нақлиётро ташкил дода шумораи кормандон аз ҳисоби мутахассисони маҳаллӣ 150 нафарро
ташкил медиҳад. маҳз баланд бардоштани савияву малакаи мутахассисони маҳаллӣ барои саривақт истеҳсол ва банду басти автобусҳо бо мақсади супоридани онҳо ба корхонаҳои коммуналии шаҳри Душанбе имконпазир гардонид ва айни замон муддати 3 сол аст ки шумораи автобусҳои таҳвилёфта ва дар кишвар истеҳсол гардида дар хатсайрҳои пойтахт ба хизматрасонии ҳамлу нақли сокинон ва меҳмонони пойтахт равона гардидааст. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз шиносоии пурра бо шароити муосири хизматрасониву мусофиркашонӣ тавассути воситаҳои нақлиёти нав бо истифодаи имконоту иқтидорҳои мавҷуда дар ин самт ва роҳандозии содироти автобусҳои истеҳсолшаванда дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Акия Авесто Автомотив Индастри ба масъулон дастуру ҳидоятҳои мушаххас доданд.